салом мухлисони барселона, чиҳол доред бародарон? дар бораи суперҷоми испания имрӯз гап намезанам, бе ман ҳам шумо хубтар медонед. беҳтараш дар бораи хабарҳои наву тоза таъби шуморо хушҳол мекунам. агар мухлиси барселона бошӣ, то ҳатман дар канал обуна шав ва ба зангулача зер кун, ки аз хабарҳои нави дастаи дӯстдоштаатон қафо намонед ва лайки қиматбои худро аз ёд набарорен, зеро ин чизҳо барои пешравии канал муҳиманд. ҳамада тамошои хуб, рафтем. сар мекунем аз хабари муҳим барои мухлисони барселона. тренери асосии дастаи каталонӣ Эрнесто Валверде дар охири сезон дастаро тарк мекунад. дар ин бора хабар медиҳад журналист Гонсало Миро. Валверде рафтуомади худро бо барселона дар моҳи июн қатъ мекунад. ин қарорро роҳбарияти барса бо ӯ аллакай маслиҳат кард, гуфт Миро дар сомонаи Эл Гулазо де Гол. хотиррасон мекунам, ки Валверде аз соли 2017 дастаро тренерӣ мекунад. бо роҳбарии ӯ барса ғолиби 4 трофей шуд, 2 маротиба чемпиони кишвар, кубок ва суперҷоми Испания. шартномаи мутахассиси испанӣ бо даста то тобистони имсол мебошад. Валвердеро метавонад иваз кунад тренери Алсада ва бозингари пештарафи Барселона Хави. дар ин бора Мундо Депортиво хабар медиҳад. ба хабари сомона мутахассиси 39-соларо мехоҳанд ба дастаи пешинааш даъват кунанд, агар Валверде аз даста хориҷ карда шавад. дар дастаи каталонӣ тасмим гирифтанд, ки бо Хави гуфтушунити пешакӣ доир кунанд, ки ба он ҷо директори варзишӣ Эрик Абидал ва генерални директор Оскар Грау рафтанд. дӯстон, дар ин бора чӣ фикр доред? оё роҳбарият кори дуруст дорад, ки Хави навкорро ба даста даъват мекунанд, ё ин ки бояд ягон тренери бо таҷриба биёяд? ҳатман фикри худро дар комментария нависед. мо бошад давом медиҳем. ҳамлагари Барселона Луис Суарес рӯзи шанбе аз сабаби захми зонуи росташ аз муоинаи тиббӣ мегузарад. ҳамлагари 32-сола тӯли якчанд ҳафта бо бемории зону бозӣ мекард, бинобар ин на ҳамеша шакли беҳтарини худро нишон дода метавонист. хабар медиҳад Спортиес. ҷарроҳ Рамон Кугат ҳолати зонуи бозигари уругвайиро тафтиш хоҳад кард. эҳтимоли зиёд аст, ки бозингар ба ҷарроҳӣ ниёз дорад. барселона метавонад Суаресро тақрибан 6 ҳафта аз даст диҳад. худи бозингар ният дорад, ки тезтарак ба майдон баргардад ва дар бозиҳои якашфиналаи Лига Чемпионҳо бо Наполи бозӣ кунад. Суарес аллакай дар охири мавсими гузашта дар бозии Лига Чемпионҳо бар зидди Ливерпул захмӣ шуда буд. барселона ба муборизае барои ҳимоятгари марказии РБ Лейпциг Дай Упамекано, ки ҳамчунин Арсенал ба ӯ ҳавасмандӣ дорад, ҳамроҳ шуд. каталониҳо мехоҳанд, ки бозингари 21-солаи дастаи ҷавонони фаронсаро моҳи январ ба даст оранд. барселона дар Упамекано ивазшавии Самуэл Умтитиро мебинанд, ки дар мавсими ҷорӣ метавонад дастаро тарк кунад. тибқи иттилои Диарио Спорт, трансфери Упамекано 53 миллион евро арзиш дорад. шартномаи ӯ бо дастаи олмонӣ то моҳи июни соли 2021 мебошад. дар ин бора чӣ гуфтаниям бародарон? нигоҳ карда ба бозии хати ҳимояи Барса, Упамекано барои даста хело лозим аст. Умтити дигар мисли аввала бозӣ намекунад. Пике аллакай пир шудааст ва на ҳамавақт рақибро дарёфт мекунад. Лангле бошад, кае ки таъбаш хуш бошад, бозии хуб мегузаронад. барои ҳамин харидани ҳимоятгар хело зарур аст. бозиҳои Лига Чемпионҳо аз пеш аст. бо ин хел ҳимоя мо дур намеравем. ҳимоятгари Барселона Муса Ваге метавонад карьерашро дар Англия давом диҳад. дар Премер Лига ба бозингари сенегалӣ Лестер ҳавасманд аст. дар ин бора журналисти италиявӣ Никола Скира хабар медиҳад. трансфер метавонад аллакай дар моҳи январ рух диҳад. ба арзиши трансфермаркет гузаштани Ваге ба Лестер метавонад 7,5 миллион евроро дар бар гирад. ба ғайр аз Лестер ба Ваге якчанд дастаҳои италиявӣ ҳавасманд аст, махсусан Торино. соли 2018 Барса ҳимоятгарро аз дастаи Эпенаи белгавӣ бо нархи 5 миллион евро харида буд. дар ҳимояи рости Барса айни ҳол аксия рафта истодааст. Тоттенхем ба ҳимоятгар Нелсон Самеду нишона гирифтааст. дар ин бора журналистони испанӣ хабар медиҳанд. қайд карда шудааст, ки мурғон шанси калон доранд барои харидан, аз сабабе ки дар гуфтугузор ҳамватани ӯ Жозе Маурино иштирок мекунад. пешакӣ Барса эълон кард, ки чанд миқдор пул мехоҳад аз фурӯши бозингараш ба даст биёрад. дастаи каталонӣ Самедуро на кам аз 50 миллион евро сар медиҳад. дӯстон, ба ҳамин тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.